шуморо кӯмак карда истодааст? ба чӣ мақсад ин роҳро пеш гирифтед? ман он қадар мухлис надорам. сабти блогериро ҳамни кам сар кардем. мегӯям бисёр таъриф мекунанд. ростӣ санъаткор бояд. ана онро мегӯянд ки санъаткор. мардум аз шумо чӣ интизор шаванд? ана ҳаминҷо ана ҳамон суруде ки гуфтед аввалин шунавандааш тамошобинони садои умед ва мухлисони мо бошад. 4 мисраашро бо овози зинда пешниҳод мекардед. ҳой кӯлоҳ бар сарам қаландарӣ мекардам. салом бозам салом дӯстон ва мухлисони сомонаи садои умед. барномаи ситораи роҳ. меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Шарафи Қурбон. шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. саломат бошед фаромӯзҷон. барномаи аввалини моро тамошо кардаед? не рости гап бори аввал аст. бори аввал аст. хуб, шурӯъ мекунем аз саволҳо. акаи Шараф, баъди 2 моҳи охир дар чандин барномаҳо даъват шудед ва пешравиҳои хуб карда истодаед. Ки шуморо кӯмак карда истодааст? як салом ба шумо хувари азиз, фараҳнозҷони азиз. баъд дигар салом ба тамоми обуначиёни каналҳои шабакаи садои умед ва шабакаҳои шумо. саломат бошед. зинда бошед. ташаккур ки моро даъват кардем ба барноматон. баъди 2 моҳи охир мо тасмим гирифтем ки хеле сурудҳое ки бо сабти mp3 тайёр шуда буданд бенавор монданд. рости дар 2024 мо успеҳ накардем. ба ҳамин хотир 2025 тасмим гирифтем ки бо бародарам садои умед ҳамин сурудҳоро ҳам ба тарзи клип, яъне киноклипҳо мо ба навор бигирем ва албатта дар ин ҷо кӯмаки умедҷонам ҳатман дар дараҷаи аввал кӯмаки умедҷон аст. саломат бошед. зинда бошед, саломат бошед. саволи дигар. ва мебинем ки шумо самти блогерам пеша гирифтаед. ба чӣ мақсад ин роҳро пеш гирифтед? хуб дӯстони азиз, ман як чизро ба шумо тавсия додани ҳастам. аз ҳамин чиз ман худам истифода бурдам. ин барои шахсоне ки хунук гирифтагӣ доранд, простата доранд, ҳисс пешоб мекунанд, барои давомнокии ҳамхобагӣ, барои геморрой, ҳатто шахсоне ки геморройашон коҳна шудагӣ бошад, бисёр муфид аст. бовар кунед дӯстони азиз, ҳатто занҳо метавонанд аз ҳамин чиз истифода баранд. барои миёма, киста, дарди бачадон, хунук гирифтагӣ як доруе ҳаст ки бовар кунед бетаъриф зеби таъриф аст. як бор шумо аз ҳамин харидорӣ кунед, натиҷаша бибинед, баъдан дар ҳаққи мо дуо мекунем. пайғамбари ислом дуруд бар ӯ ва олаш мефармояд: ҳаҷи умра то умраи дигар кафорати гуноҳон мегардад ва ҳаҷи қабул гардида подошаш ҷуз ҷаннат дигар чизе нест. шумо орзуи хонаи худоро доред? ширкати замзам шуморо бо роҳатии комил ва нархҳои мувофиқ ба ҳаҷи умра мебаранд. виза, чипта ва меҳмонхона, роҳбалати бо таҷриба, хизматрасонии бо сифат, сафарҳои инфиродӣ ва гурӯҳӣ. ҳоло тамос гиред ва сафари муқаддаси худро фармоиш диҳед. сафарҳо аз Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. маълумоти бештарро шумо метавонед аз рақамҳое ки дар рӯи навор аст дастрас намоед. агар шумо аз номи дӯстатон садои умед муроҷиат кардед, ҳатман ба шумо тахфиф карда ва хизмати хуб мерасонам. саломат бошед хувари азиз. бениҳоят аз суханони пур мазмуну пур маърифати умедҷон ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ медидем, бисёр як илҳом омад ки хостам ки фақат суханҳои тарбиявӣ мегӯянд. як тасмим гирифтам ки анами суханҳои тарбиявиро бисёртар ки дар шуури мо аст, ба мисли суханҳои умедҷон якчанд шеърҳое ки орзуҳое ки деринае ки дар дили мо монданд хостем пешкаш ва пешниҳод ба мардуми азизамон кунем. ба ҳамин хотир сабти блогериро ҳамни кам сар кардем. як ҷаҳон сипос, ташаккури зиёд. саволи дигар. шумо ҳам садои хуб доред ва ҳам маҳорати актёрӣ доред. дар ягон филм иштирок кардаед? ташаккур хоҳаҷон. бисёр саволи бо маврид, бо маъне, бисёр саволи хуб. ман аз садои худам ҳеҷ чӣ гӯям, яъне хеле ман рости гап шунавида наметавонам, аммо ба гуфтаи мардум мегӯям бисёр таъриф мекунанд. ростӣ ман он қадар мухлис надорам, аммо мухлисони ман кам ҳастанд, аммо бисёр мухлисони
бо фаҳму бо маърифат ҳастанд, бо фарҳанг ҳастанд, мегӯянд ки шумо садои хуб доред. дуюм ин ки маҳорати актёрӣ мо дар ҷоддаи санъат бештар аз 15 сол хондем, таҳсил кардем ва бисёр бародарои мо, рафиқои мо, ҳамкурсони мо актёрӣ хонданд. ман дар асбобҳои созӣ, яъне торӣ хондем, вале ки албатта ин фарҳанг, санъат як чизе аст ки бебаҳо аст. ҳар як кунҷу канори худша дорад. Санъаткор бояд асил бошад. вақте дар ҷоддаи санъат ки рафтӣ, бояд ҳатман бояд актёриро ҳам аз уҳдаш бароӣ, бояд ҳунармандиро аз уҳдаш бароӣ, навозандагиро аз уҳдаш бароӣ, овозхониро ҳамчунон. аз ин ҷумла фикр мекунам ки ҳамаи ин дар шуури ман ҳаст. бале, дуруст қайд кардед ки бояд ана ҳамин нафаре ки санъатро интихоб мекунад, бояд дар санъате ки интихоб мекунад танҳо ана ҳамон сарояндагӣ бу дигар набошад. ҳар он чизе ки дар ҳунар дохил мешавад бояд аз уҳдааш барояд. ана онро мегӯянд ки санъаткор. саволи дигар, мардум аз шумо чӣ интизор шаванд? мардуми азизам, мардуми муҳтарами ман аз ман фақат сурудҳои дар 2025 чуноне ки ба қайд гирифтагием, фақат сурудҳои нав, клипҳои нав, шояд ки дар оянда мо киноҳо амни рол бозӣ кунем, кинои нав амни пешкаши мардум гардонем. албатта фикр мекунам ки то ҳамин моҳи марти 8 марти 2025 ма ҳатман якум барои модаронам, барои модарҷони азизам ки ман бисёр ӯро дӯст медорам, мехоҳам як суруди ки дар кӯдакиям барои ман мехонд. ин хоҳиши он кас буданд ки ман ин сурудро хондам, ба сабти mp3 тайёр шудааст. худо кунад иншоалло ба наздикӣ то 8 март барои модарома ин суруда пешкаш тӯҳфа мекунам барои ҳамаи модарҷон. саломат бошед, зинда бошед. бигзор ки тамоми модарони мо зиндаву саломат бошанд ва ман мехоҳам ки дар ана ҳаминҷо, ана ҳамон суруде ки гуфтед, аввалин шунавандааш ана ҳамин тамошобинони садои умед ва мухлисони мо бошад. 4 мисраашро бо овози зинда пешниҳод мекардед. ҳой дар дашти калон даравгарӣ мекардам, ҳой кӯлоҳ бар сарам қаландарӣ мекардам, ҳой медонистме ту бевафо ёри манӣ, ҳой 100 соли дигар муҷаррадӣ мекардам. ташаккури зиёд, дар ҳақиқатан садои фурам доред. саволи дигарро мехонам. чӣ гуна мундариҷаи шумо ба зиндагии одамон таъсири мусбат мерасонад? хоҳарҷони азиз, ҳаёту зиндагии ман ҳамеша хубиҳои беҳтаринро фикр мекунам мерасонад, чунки ман мардами худамро дӯст медорам. дар дили ман ғараз нест, ба касе кина нест, аз қафо гуфтугӯи бад нест. фикр мекунам ки ҳар як лаҳза ва ҳар як қадамҳои мо барои мардуми тоҷик хубӣ аст. ҳамаи ин ниятҳову нақшаҳои мо барои мардуми ман хубӣ аст. ба ҳамин хотир фикр мекунам ки ҳар лаҳза куҷое бошам, ман дар фикри хубии мардуми худам ҳастам. саволи дигар, шумо аз блогерӣ чӣ гуна паёми муҳиме ба ҷомеа расониданиед? ман аз тамоми блогерҳо ва ба тамоми блогерҳо хоҳиш мекунам ки сабту наворҳои тарбиявӣ, ахлоқӣ, фарҳангӣ, маданӣ чизҳои хубро мехоҳам ва инро расонидаям ки кӯшиш кунанд агар оянда ҷомеаи мо бигзор бо суханҳои нек, фарзандони мо бо суханҳои нек, бо як тарбияи хуб ба воқеа бирасанд, ба воя бирасанд. бигзор давлати мо тамоми фарзандони мо аз роҳи бад ба роҳи рост ҳидоят ёбанду барои рост раванд, чунки
ин шабакаҳои иҷтимоӣ, шабакаҳои интернетӣ як чизе ҳаст, ки дар кадом хонае ки набошад, вақте ки медароем мо мебинем аввал телефонҳои мо дар дасти кӯдакони мо ҳастанд. Ба ҳамин хотир мехоҳам, ки фақат кӯшиш кунанду сайр кунанд, талош кунанд, ки фақат суханҳои тарбиявӣ, наворҳои тарбиявӣ, суханҳои хуб дошта бошанд. ва ман низ мехоҳам, ки наворҳои тарбиявӣ кунам, барои насли наврат камеам бошад, хизмати худро расонам. ташаккури зиёд, беҳтарин фикру ақида. саволи дигар, ҳадафи аслии шумо дар зиндагӣ чӣ аст? саломат бошӣ хоҳари азиз. ҳадафи асосии ман, кӯшиш мекунам, ки хушҳолу хушбахт бошам дар зиндагӣ. Ин орзуи деринаи ман аст, ки бисёр кӯшишу ғайрат мекардам, аммо камеам бошад дар зиндагӣ барои ман камтар вазниниҳо буд. акнун ки ҳаракат ба сӯи муваффақият ҳаракат карда истодам, кӯшиш мекунам, ки барои мардумам фақат хушҳоливу хушбахтии худро нишон дам. мехоҳам хушбахт бошам. муваффақият ин худаш хушбахтӣ аст. саломат бошед. бале. ва бигзор, ки ана ҳамин орзуе ки шумо доред, орзуи тамоми мардум аст. ва бигзор, ки ин орзу ба ҳама муяссар гардад. саволи дигар, шумо дар фаъолияти худ кадом арзишҳоро муҳим мешуморед? аслан барои ман арзишмандтарин фикр мекунам ин ватанам аст, ин осудагиву оромии ватанам аст. ва фикр мекунам тамоми муқаддасоте ки дар ҷомеаи ватани ободу озоду кишвари нозанини ман аст, падару модарам аст, хушбахтии фарзандонам аст. ман фикр мекунам, ки арзишмандтарин аз ин чиз дигар нест. бале, дуруст. саволи охирин, оё шумо аз эҷодкории худ барои ҳалли мушкилоти иҷтимоӣ истифода мекунед? то кунун барои ҳалли иҷтимоӣ ман аз эҷодкории худ истифода накардам. фикр мекунам, ки дар оянда агар ки имконият шава барои зиндагиам шояд ки кунам, чун фикр мекунам, ки ин кори ман аст ва то кунун фақат дар хизмат будам. минбаъд фикр мекунам, ки бояд ки ман як роҳи чорае ҷӯям, ки ман дар зиндагӣ муваффақ бошам аз ин кору касабам. ташаккури зиёд. ман ҳамин саҳар буд, ман дар ана ҳамин сомонаи садои умед як клипи наватонро тамошо кардам. бениҳоят дар сатҳи олӣ буд ва мардум низ хуб қабул карда буданд. ва метавонед, ки каме ҳам бошад дар бораи ана ҳамин клип гап мезададу баъдан хеле хуш мекарда. ин суруд, бисёр аксариятҳои сурудҳои ман аз бародарам Тоҷдини Қурбон аст, ки бисёр як меҳнат мекунанд, эҷод мекунанд. он кас худ як эҷодкор ҳастанд. яъне як рӯз бо бародарам дар боғи Парчам буд, як ҷоя мегаштем, ки як дахтаракро медид, бисёр як истеъдоди хуб ки дошт. ҳамун дар зеҳнаш ҳамин шеър омад, ки ай дахтараке яка яка рафта накуд, дар даруни боғи ёшиқон гашта накуд, мехонд. воқеан ҳамин суруд, ҳамин шеър оста оста суруд шид. баъди гузашти солҳо, мумкин 3 сол гузашти, ин сурудро аллакай 3 сол пеш мо тайёр карда будем. наҳоят ина дар соли 2025 тайёр кардем, пешкаши мардум гардонидем. ташаккури зиёд. ман фикр мекунам, ки зуд дар дили бинандаи худ рафта нишаст. клипи низ беҳтарин буд. акай Шараф, дар баробари ана ҳамин қадар суҳбати самимӣ ки баҳри мардум кардем, аз зиндагии шумо, аз нақшаҳои шумо ҳарф задем, бениҳоят фикру ақидаҳои беҳтар буд барои мардуми шумо пешниҳод кардед. ва ман мехоҳам, ки ана ҳамон нақшаву орзуҳое ки дар дил доред зудтар ҷомаи амал бошад ва зуд ана ҳамин гуна клипҳое ки дар сатҳи олӣ ҳастанд пешкаши мухлисон гардонед. ташаккур. албатта умед аз ин ки рӯзои хуби мо дар пеш аст ва ниятҳои хуб ва нақшҳои хуб бо бародарам Умедҷон дорем.
کوشش میکنیم که برای مردمان در خدمت باشیم. زنده و سلامت باشید. دوستان عزیز، این بود صحبت آزاد و برنامه ستاره را با شرف قربان. باور دارم که برنامه به شما پسند می آید. تا برنامه های دیگر، خیر عزیزان.